Бошад, хуш омадед, аз дидоратон хеле шод ҳастем. Хуш, бо чӣ дастовез омадед имрӯз ба барномаи наврӯзии мо? Як ғазал аз устод Лоиқ Шералӣ, оҳанг аз банда. Ҳамроҳи фарзандам? Ҳамроҳи фарзандам месароем барои мардуми шарифи Тоҷикистони азиз. Саломат бошед ва ҳатман ки ин даму ин лаҳза таманниёти шуморо мехоҳем фаҳмида бошем. Албатта, аввалан салому дуруди бепоёни худро ба кулли мардуми Тоҷикистони азиз мерасонам. Наврӯзи меомадагӣ ба ҳар яки шумо фирӯз бошад. Бигзор дар хонаи ҳар як фарди тоҷик ҳамеша хурсандӣ, хушбахтӣ ва хонаободӣ бошад. Сарбаланд бошед. Хуб, бинанда мунтазири таронаи дилнишини шумо аст. Ба шумо барор, саломат бошед. Хуб, пазиро бошед, Хурсандмурод Зарипов ва Ҷаҳонгир Зарипов месарояд.